тавсияҳои ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ оид ба паст кардани хатари сирояти коронавирус барои шаҳрвандон. дастонатонро мунтазам бо собун ва ё маҳлули антисептикӣ шӯед. ҳангоми сулфидан ва атсазанӣ даҳон ва бинии худро бо оринҷи даст ва ё рӯймолча пӯшонед. дастмолҳои истифодашударо фавран ба ахлоққутӣ партоед ва дастонатонро шӯед. аз робитаи зич бо ашхосе ки нишонаҳои табларза ва сулфа дорад дурӣ ҷӯед. аз истеъмоли маҳсулоти хом ва ё бо таври кофӣ пухта нашудаи гӯшти ҳайвонот худдорӣ кунед. аз робитаи номаҳфузи мустақим бо ҳайвоноту паррандаҳои хонагӣ дурӣ ҷӯед. ҳангоми пӯшидани ниқоб боварӣ ҳосил кунед ки даҳон ва биниятон пурра пӯшонида шудааст. пас аз истифодаи ниқоби яккарата онро фавран ба ахлоққутӣ партоед ва дастонатонро шӯед. агар дар худ нишонаҳои сулфа, таби баланд ва ё душвории нафаскаширо эҳсос кунед, ниқоби яккаратаро пӯшида фавран ба духтури минтақавии ҷойизистатон муроҷиат кунед. ба худ табобаткунӣ роҳ надиҳед.